Ассалому алейкум дӯстони азиз, доктор Умар Азиф ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. Имрӯз дар бораи инфексияҳое суҳбат мекунем, ки бо роҳи алоқаи ҷинсӣ мегузарад, яъне ҳангоми зино кардан. Хуб дӯстони азиз, имрӯз мавзӯъ бениҳоят мавзӯи ҷолиб аст, муҳим аст. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки сабаби паҳн кардани ҳамин навор шавед. Лайк гузоред, комментария кунед ва ҳатман ба ёру дӯстони худ равон кунед дар WhatsApp, имо ҳар ҷое ки метавонед. Хуб дӯстони азиз, чун ҳар вақта пеш аз шурӯи мавзӯъ мехоҳам як эълони муҳимро ба сами шумо расонам. Боз имрӯзам дар ин наворам дӯстони азиз як корти клиникаи Евромедро мехоҳам байни шумо тақсим кунам. Дӯстони азиз, бо ин корт шумо вақте клиникаи Евромед мебиёед, метавонед аз қабули ман ройгон бепул гузаред аз қабули тамоми духтуроне ки дар клиникаи Евромед фаъолият мекунанд. Кадоме барои шумо писанд аст ва инчунин ташхисҳои шумо, анализҳои шумо, уздии шумо ройгон мешавад. Барои ба даст овардани ин корт ҳатман якчанд корҳое ҳастанд, ки шумо бояд анҷом диҳед. Якум, ба ин навор ҳатман лайк гузоред ва дуюм, ҳатман дар комментария ягон чиз нависед. ҳар қадаре зиёд нависед, ҳамон қадар шанси шумо зиёд мешавад барои буридани ин чиз. Ва ҳатман дӯстони азиз дар канали ман обуна шаведу наворро ба дӯстони худ равон кунед. Хуб, ҳар ҳафта дӯстони азиз натиҷаи ин чизро ман дар телеграм канали худ, ки дар рӯи экран мебинед, мегузорам ва шумо бохабар мешавед ки кӣ соҳиби корт шуд. Ва инчунин ногуфта намонад, ки рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед дӯстони азиз, рақамҳои клиникаи Евромед аст. Метавонед ба назди шахсан худи ман биёед ё ин ки ба дигар духтурони клиникаи Евромед фақат пешакӣ дар WhatsApp клиника нависед, номнавис кунед ва баъдан биёед. Хуб дӯстони азиз, мегузарем ба мавзӯи муҳимтарин, инфексияҳое ки бо роҳи алоқаи ҷинсӣ мегузаранд. Аллакай аз номаш маълум аст, ки ино вирусҳо ҳастанд, бактерияҳо ҳастанд, баъзе вақт гӯем паразитҳое ҳастанд, ки вақте ки шумо бо ягон зани бегона алоқаи ҷинсӣ мекунед, бе истифодаи рифола ин бемориҳо метавонанд ба шумо гузаранд. Ва барои чӣ ман имрӯз ҳамин наворро барои шумо кардам? Якум, дӯстони азиз, яке аз сабабҳои бенаслӣ дар байни ҷуфтҳо, байни зану шавҳар ҳамин аст. Ҳамин инфексияҳое ки бо роҳи алоқаи ҷинсӣ мегузаранд. онҳо бениҳоят зиёд ҳастанд ва дар бораи якчандтои онҳо суҳбат мекунем. Дуюм сабаб дӯстони азиз ин аст, ки бисёр вақт беморон пас аз гирифтани ин бактерияҳо ё ин ки вирусҳо, бисёртар бактерияҳо метавонанд ба дарди музмини коси хурд гирифтор шаванд. Бемор мебиёд, мегӯяд, ки ман доктор поёнам дард мекунад, узи мардунаам дард мекунад, моям дард мекунад, доимо дард мекунанд, ҳарораташ ин хел аст, хунук аст, гарм аст, ҳамин хел шикоятҳо кардан мегирад. Ва бояд қайд кард, ки яке аз сабабҳои онҳо ҳамин инфексияҳое ки бо роҳи алоқаи ҷинсӣ мегузаранд, ино ҳастанд. Ва аз ҳама муҳим, дӯстони азиз, сабаби навор кардани ман ин аст, ки вақте шумо ин бактерияҳо ё ин ки вирусҳоро мегиред, зарар ба дигарон мерасонед ва метавонад зарар ба ҳамсари шумо ё ин ки фарзандони шумо шавад. Масалан, яке аз бемориҳое ки зиёдтар дар байни мардум паҳн шудааст, ин гонорея аст. Сабабаш гонококкови нейсерия гонорея мегӯянд. ҳамин хел бактерия аст, ки шумо масалан ба ҳамсари худатон метавонед гузаред ва ҳамсари шумо кӯдаке таваллуд мекунад, ки метавонад кур шавад, яъне дигар тобат намешавад. Ва барои ҳамин мақсади ман ҳамин аст, ки шумо пурра маълумот дошта бошед ва шуморо ҳатто дигаронам фиребам накунанд, шумо маълумоти пурра дошта бошед, ба ҳамин корҳо даст назанед. Хуб, сабаби дигар дар ин аст, дӯстони аст, ки яке аз сабабҳои заифии мардона, эректилная дисфунксия ё ин ки ранняя эякуляция, ҳамин инфексияҳо ҳам мешаванд. Ва бемор шикоят мекунад, ки ман пас аз бо зани бегона алоқаи ҷинсӣ кардан ба ҳамин беморӣ гирифтор шудам ва мардонагиам пурра сахт намешавад ё ин ки тез тамом мекунам. хуб дӯстони азиз, пеш аз шурӯи мавзӯъ мехоҳам як нақли ҷолибро ба шумо гуфта гузарам. Як чанд ҳафта пеш як бемор назди ман омад, гуфт, ки акай Умар, ман тӯй дорам, пагоҳи дигар рӯзи панҷшанбаи ҷумъа буд, гуфт духтари холаамро мегирам ва мехоҳам як бор чекап гузарам, як бор фаҳмам, ки ягон микроб, бактерия ё ин ки вирус дорам ё ин ки не. Ман гуфтам, пеш аз тӯй месупорӣ ку ҳамин чиз? Гуфт, ман худам ҳал кардам. Гуфтам, пас майлаш, биё як бор супор. Месупорад, вич мебарояд. Дӯстони азиз, ин чиз кейсе аст, ки дар таҷрибаи ман худам дидам ва фаҳмондам, ки бародари азиз, анализе ки шумо супоридед, он ба вай меравад, маркази табобати вич меравад ва онҳо аллакай маълумот доранд, ки шумо ҳамин бемориро доред. Барои ҳамин ҳеҷ кор накунед, тӯйро атминид кунед, пеш ҳамин кас равед. Гуфт, не доктор, ман чӣ хеле атминид мекунам, ҳама ждатка истодааст, интизор ҳастанд. Ман гуфтам, хай ихтиёр дар худатон, лекин маълумот меравад. Баъдан пас аз 2 ҳафта бемор баргашт, гуфтам, омад гуфт, ки доктор, ман тӯйро атминид кардам ва мехоҳам тавбат гирам. Марказҳои
табобати вич вуҷуд доранд дӯстони азиз ки табобати ин беморӣ бе пул ройгон мекунанд, лекин ин бемор мутаассифона шояд дигар ин духтари холашро гирифта натавонад, ба хотире ки бисёри онҳо розӣ намешаванд. хуб, мегузарем ба мавзӯи асосӣ. Якум бактерие ки дар байни мардуми мо зиёд паҳн шудагӣ аст, ин гонорея аст. барангезандаи он дӯстони азиз нейсерия гонорея ном дорад ва бояд гуфт ки ин бениҳоят бактерия пурқувват аст, супербактерия ҳам гӯем мешавад. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки бениҳоят тез мегузарад ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан. Масалан аз 4 ҳолат дар 3 ҳолат метавонад гузарад ва 80 миллион аҳолии дунё ҳар сол ба ин беморӣ гирифтор мешаванд. ва аз ҳама хабари нохушаш ин аст ки имрӯз ҳам ҳатто баромадагӣ буд, ин бактерия зидди антибиотико устувор шуда истодааст. Дигар антибиотико кӯмак намекунанд, пурқувват шуда истодааст ва агар солҳои наздик антибиотики нав набарояд зидди ин бактерия, чандин нафарон аз ин бактерия бениҳоят зарари сахт мебинанд дӯстони азиз. ва замони пеш дар давраи Иттиҳоди Шӯравӣ ин бемориро гонореяро трипер мегуфтанд. То ҳанӯз байни мардум ҳамин калима вуҷуд дорад. Мегӯяд ман доктор соли 98 трипер гузарондагӣ ҳастам. Трипераш ҳамин аст, гонорея аст дӯстони азиз. Якчанд фактҳои ҷолиби таърихӣ вуҷуд доранд дӯстони азиз. Вақте ки соли 1944 англичанҳо, амрикоиҳо ба Фаронса яъне ташриф овардан барои озод кардан аз олмони фашистӣ, яъне Германияи фашистӣ бо роҳбарияти Гитлер Фаронсаро оккупатсия кардагӣ буд, гирифтагӣ буд ва амрикоиҳо ва англичанҳо омадан онро озод карданд. Ва ҷанг мерафт ва солдатҳо бисёр аз ҳамун услугаи занҳои фоҳиша истифода мекарданд, аз ҳамун занҳои фаронсавӣ. Ва як гапе буд дар байни мардум, мегуфтанд ки олмониҳо ба пой мепаронанд, духтарони фаронса бошад ба чатан, яъне ба қадкашак ё мобайни пой. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки онҳо вақте бо ҳамун занҳо алоқаи ҷинсӣ мекарданд, гонореяро меқабиданд ва дигар ҷанг кардан наметавонистанд. ва аз рӯи маълумотҳо то 20% ҳамун состав корношоя мешуд ва наметавонистанд ҷанг кунанд. ва ҳамин гуна олмониҳо ҳам ҳамин хел буданд дӯстони азиз. Вақте ки ягон ҷоро оккупатсия мекарданд, мисли Фаронса, дигар давлатҳо ва алоқаи ҷинсӣ мекарданд ҳамун солдатҳо ва ҳамин инфексияро меқабиданд, гонорея ва дигар яъне корношоя мешуданд, ҷанг кардан наметавонистанд. Замони қадим римиҳо гумон мекарданд ки яке аз аломатҳое ки ҳангоми гонорея зиёд дида мешавад дӯстони азиз, ин гной, зардоб аз узи мардона аст. Яъне ҳамин гуна зардобе ки ман барои шумо ҳозир нишон медиҳам, ҳамин гуна зардоб мешавад ва бояд қайд кард ки ин зардоб бениҳоят ғафс аст, мисли зубная паста ё ки хамираи дандоншӯӣ. ва римиҳо гумон мекарданд ки ин оби манӣ аст ва барои ҳамин дар замони пеш юнониҳо инро бемории хориҷшавандаи манӣ мегуфтанд, яъне гонос манӣ мешавад ва рея ҷорӣ шудан мешавад. Гонорея аз ҳамин калима гирифта шудааст. ва бояд қайд кард ки то замони кашфшавии антибиотико бениҳоят роҳҳои гӯем вазнинро истифода мекарданд барои табобат кардани ин беморӣ, ба хотире ки вуҷуд надошт. ҳар чизе истифода мекарданд, ҳар чизе ки дар калаи ягон духтур омад. Масалан пеш аз намаки симоб истифода мебурданд. баъзе ширкатҳое буданд ки аз симоб, ки яке аз чизҳои бениҳоят зарарнок аст, намаки онро гирифта дору месохтанд, мисли каламел масалан ҳамин хел дору вуҷуд дошт, барои табобати гонорея истифода мекарданд. ва бовар кунед бемор ҳатто аз гонорея ба қавли успед намекард мурад, аз заҳролудшавӣ аз симоб мемурд, яъне табобаташ вазнинтар буш, ё буд, яъне мегуфтанд ё ин тарафа мешавад ё он тарафа истифода бурдан мегирифтанд. ва то ҳамин солҳои наздика дар Тоҷикистон ҳамин як чиз дигар буд ки нитрати нуқра, нитрат серебра дар нуки узи мардонагӣ, ман боварӣ дорам шумо шундагӣ ҳастед, барои табобати простатиту ҳамин бемории гонорея мекарданд, яъне дар ҳамун нуки узи мардона ҳамин нитрат серебраро ворид мекарданд, нуки узи мардонаро маҳкам мекарданд ва мегуфтанд 2-3 соат гард, ки худи ҳамин гонорея яке аз аломатҳош сӯзок аст, ҳамон роҳи пешобгузарро бениҳоят азият медиҳад ва боз шумо гӯем болои сӯхта намакоб дар ҳақиқат ҳамин хел ҳам гӯем мешавад, боз ҳамон нитрат серебра қати месӯзонед ҳамон роҳи пешобгузарро ва бемор баъдан ба ҷои фоида дидан бениҳоят азияти сахт мебинад. ҳолон ки он замоно
бо як дору мешуд ҳамин беморро тавбат кунед. як чанд ҳафта пеш як бемор омада буд 19 сола бачаи ёш ва гуфт ки доктор аз нуки узви мардумам зардоб баромада истодааст ва рости вақте кушодам аллакай маълум буд ки гонорея аст. рости студенти донишгоҳи тиббӣ аллакай бинад мефаҳмад ки гонорея аст ва гуфтам бародар бо ягон нафар алоқаи ҷинсӣ карда будӣ бо зани бегуна? Не ман корро намекунам. мегӯяд чӣ хеле мегӯян қасам да қасам мезанад ки намекунам. خب گفتم مالش رفتم این تشخیص سپور میسپرد میبیاد گانریا. گفتم برای چی برادر دروغ میگی؟ میگه که من ترسیدم. راستی نمیدونم برای چی دروغ میگم. وظیفه ما جنگ کردن شما نیست دوستان عزیز، فقط فهموندن و توبت است. هر کس خودش جواب میده. باید قید کرد که در حالت بیماری هایی که با روی علاقه جنسی میگذارن اینفکسیون یک خاصیت عجیبی دارد. شخصانی که با این بیماری گرفتار هستند 60%شون عموما درک ندارن و 40%شون درک دارن لیکن دروغ میگن. خب гонорея чӣ хел мегузарад? вақте шумо алоқаи ҷинсӣ мекунед бо ҳама намуди алоқаи ҷинсӣ мегузарад, чи оральни, анални, вагинални, ҳама намудаш мегузаронад ва аз ҳама бадбахтиаш дар ин аст ки дӯстони азиз аз модар ба кӯдак мегузарад. ҳангоми таваллуд шуданам метавонад ба гонококкови конъюнктивит кӯдакро гирифтор кунад. яъне ҳамин расме ки шумо мебинед ин чашми кӯдак аст ва мутаассифона кӯдак нобино тавлид мешавад ва тавбат кардани ин беморон ғайриимкон аст. хоб гонорея гузашт. фарз кардем ки шумо бо ягон нафар алоқаи ҷинсӣ кардед ва ҳамин беморӣ ба шумо гузашт. чӣ гап мешавад? якум чизе ки ман мехоҳам ба сами шумо расонам, бисёр беморон вақте бо ягон нафар алоқаи ҷинсӣ мекунанд пагода давида назди ман меоянд, мегӯянд ки ака мегӯем ки як бор анализ спорем ягон вирус бактерия қабидагӣ набошем. дар бисёр ҳолатҳо ягон чиз намебарояд. барое ки дар ташхиси шумо ин вирусҳо бактерияҳо бароянд вақт дар кор аст ва аз ҳама вақти хуб ин вақте ки аллакай аломатҳояш намоён ҳастанд. як термин аст, марҳилаи инкубатсионӣ мегӯянд. инкубатсиони период барои ҳар як бактерия вирус як вақте ҳаст ки шумо бемориро қабидагӣ ҳастед лекин аломатҳош муайян нест, намоён нест. дар ҳолати гонорея аз 2 то 7 рӯз шуморо метавонад умуман ягон чиз ғам надиҳад ва ҳатто ташхисонам бисёр вақт месупоред ҳичӣ намебарад ва одатан дар 5-ум рӯз аломатҳош сар мешавад. ҳамин бактерия дохили уретра мешавад ва ҳамин роҳи пешобгузарро ҳуҷайраҳошро хӯрдан мегирад, вайрон мекунад, мехӯрад ва дар ин ҳолат иммунитети мо мефаҳмад ки ҳуҷайраи бегуна организми мо дар омадааст ва атака мекунад, реаксияҳо рух медиҳанд ва ҳамин гуна зардоб мебарояд. ҳамин гуна зардоб ки рангаш зарду кабут аст, зардча аст бисёртар ва ғафс аст, мисли хамираи дандоншӯи дӯстони азиз. ва оста оста ин бактерия, ҳамин бактерия ки ман гуфтам, гонорея, гонокок метавонад ба дигар қисмҳо ҳам ҳаракат кунад. ба ғадуди простата, ба моя ҳамин хел ҳаракат кардан мегирад. ва аломатҳо дорад дӯстони азиз. вақте шумо ҳамин бактерияро қабидед, дар занҳо ва мардҳо каме аломатҳо фарқ мекунанд. дар 5-ум рӯз, 7-ум рӯз метавонад ё 8-ум рӯз аломатҳош сар мешавад. аломатҳо дар мардҳо дӯстони азиз зиёдтар эҳсос мешавад. беморӣ яъне ярки мегузарад. аломатҳош аёни бад ҳастанд. бисёр беморон шикоят мекунанд ки сӯзок доранд ҳангоми пешобкунӣ ва баъдан мегӯянд аз нуки мардума зардоб баромада истодааст ва рангаш чӣ хеле гуфтам зарду сабз аст ва мисли як хамираи дандоншӯи ғафс аст ва пешобам тез мегирад. цистит надорад бемор. цистит нест, илтиҳоби худи пешобдон ҳозир нест, вале қисми қафои уретра аллакай зарар дидагӣ аст ва бемор тез пешоб мекунад, вале ба миқдори кам. ва аз ҳама безебии кор дар ин аст ки ин бактерия дӯстони азиз метавонад ба тарафи моя ҳаракат кунад ва инҷоро эпидидимус мегӯяд. инҷо сперматозоидҳо месабзанд ва меистанд ва метавонад ҳамин роҳа маҳкам кунад, ҳамин роҳи эпидидимуса, ва бемор ба бенаслӣ гирифтор мешавад, ба хотире ки сперматозоидҳо ҳосил мешавад лекин намебарояд. ва бисёр вақт мо барои фарзанд шудан микротези ҷарроҳӣ мекунем, аз моя сперматозоидҳо мегирем ва бемор эко мекунад. дар занҳо дӯстони азиз аломатҳош паст эҳсос мешаванд. ранги мардҳо ярки бад нест ва дар 70% ҳолатҳо зан умуман намефаҳмад ки бемор дорад, ҳамин бемориро дорад. бисёр баъзе бародарон ҳастанд мегӯянд ки ака ман мегӯм леви меравед бо ягон нафар алоқаи ҷинсӣ мекунад, мегӯянд не ман одам қути мекунам, одами надёжне аст. мегӯм чӣ хел надёжне аст? хай мегӯяд як оиладор шудагӣ аст, як ҳафта зиндагӣ кардагӣ аст, тамом. хорошо мегӯм меравад месупорад, як гала ба қавли инфексия мебарад. ба хотире ки
дар бисёр ҳолатҳо занҳо доштани ин инфексияро дарк намекунанд, дар он аломатҳош муайян нестанд, аён нестанд. Зан фикр мекунад ки чӣ надорад. Зан метавонад масалан бо ягон мард оиладор шавад, як бор алоқаи ҷинсӣ кунад ё ду бор, як ҳафта масалан зиндагӣ мекунад, метавонад ҳамин гонореяро, қапат ё ин ки хламидия ё ин ки дигар бемориро худаш намефаҳмад, метавонад ҳамин гуна паҳн кардан гирад. ва чӣ гарб шуда истодааст дар дохили маҳбали онҳо, дар поёни онҳо шумо намефаҳмед. барои ҳамин вақте мегӯям ки ман бо зани ба қавли надёжни алоқаи ҷинсӣ мекунам, ман хандам мегирад ростӣ. ва дар занҳо инчунин сӯзоки сабуктар ҳангоми пешобкунӣ дида мешавад, мисли мардо хеле баъд сӯзок намекунад. ва зардоб аз маҳбал зард ва бӯи ғализ дорад, мисли ине ки ман дар расм шуморо нишон медиҳам. ҳозир ин дар мардҳо аст меборад ва дар занҳо ин дохили маҳбал аст ва ин гарданаки бачадон аст ва ҳамин гуна зардоб баромадан мегирад. ва инам зардобе ки мебарояд гуноҳи зард аст ва бӯи ғализ дорад, бениҳоят бӯи ғализ дорад ва бисёр занҳо баъдан шикоят мекунанд аз дарди музмини коси хурдмегар ки поёнам дард мекунад доимӣ. ва аз ҳама чизи безеб дӯстони азиз, ҳамин бактерия метавонад ба ин қисмҳо, ба ин бачадон аст ва ин трубкаҳо ҳастанд, фаллопиёви трубы, инҷа тухмдонҳо ҳастанд ва дар ҳамин ҷо метавонанд ҳаминҷоро илтиҳоб ба илтиҳоб биёранд, яъне воспаление мешавад ва ҳамин трубка ба қавли маҳкам мешавад. вақте шумо алоқаи ҷинсӣ мекунед, сперматозоидо то ҳаминҷоро мераванд, дигар гузашта наметавонанд ва зан аз бенаслӣ азият мекашад. хоб, ин расмро ман барои шумо нишон додам чӣ гуна рай мешавад. хоб, гонорея трипер чӣ гуна муайян мешавад? Дӯстони азиз, агар шумо ҳамин чизро дар худатон пай бурдед, шумо метавонед ПЦР аз уретра супоред, аз ҳамун узви мардонаи шумо, аз дохилаш замони пешам буд, шотка қатӣ метавонанд гиранд. ва агар барои шумо ин чиз ба қавле хуб набошад ва бисёре аз дарду нороҳатӣ шикоят мекунанд, намераванд ҳамин анализа споранд, медонанд чӣ гуна азият аст, барои ҳамин намеспоранд, метавонед дигар хел според саҳарӣ пешоби аввали худро барои ПЦР, барои инфексияҳое ки бо роҳи алоқаи ҷинсӣ гузаштан меспоред дар лаборатория, худаш муайян мешавад ки ҳамин бемориро шумо доред ё ки не. хоб, дӯстони азиз, оризаҳои беморӣ, яъне осложнения, агар шумо бемориро тавбат накунед, чӣ гап мешавад? ё ки дуруст тавбат накунед, ё ки доруҳо кӯмак накунанд, метавонад ба бенаслӣ биёрад. чӣ хеле гуфтам, дар зану мард ҳамон роҳҳое ки сперматозоидо яъне ки мегузаранд метавонад маҳкам шавад, блок шавад ва ба бенаслӣ. дар занҳо бошад, дар ҳамон фаллопияи трубу метавонад маҳкам шавад ва ба бенаслӣ оварда расонад. ва дуюм аз ҳама чизи оризае ки бениҳоят мудҳиш аст ва ба инвалид низ оварда мерасонад, ин структура уретра аст. ин роҳи пешобгузар аст, уретра аст. дӯстони азиз, метавонад ҳамин гуна онро танг кунад ва маҳкам кунад ки бемор пешоб кардан натавонад. ина структура уретра мегӯянд ва мутаассифона беморон чандин маротибаҳо ҷарроҳӣ мешаванд, вале боз ба ҳамин беморӣ гирифтор мешаванд, ба қавли инвалид мешаванд. баъд агар тавбат накардед, инфексия метавонад ба дигар қисмҳои бадан паҳн шавад ва инро системаи гонококковая инфексия мегӯянд ва дигар узвҳо метавонанд зарар бинанд. хоб, табобати гонорея, дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам, айни замон мушкили бад нест, имконият дорад, аз антибиотикҳо истифода мекунед, вале чӣ хеле гуфтам, бактерияҳо бениҳоят устувор шуда истоданд, бояд шумо дуруст тавбат гиред, сари вақт муроҷиат кунед, шанс тавбат дар шумо зиёдтар шудан мегирад. ва бояд гуфт ки тавбат дар якҷоягӣ бошад, бояд ҳам ҳамсаратон ва ҳам худатон бояд тавбат гиред. баъдан пас аз 14-15 рӯз бояд ҳатман шумо бемориро, яъне анализи ташхисро боз такрорӣ супоред ки тоза шуда бошад, ба хотире ки агар шумо бисёр ҳолатҳо ҳастанд ки нимкол тавбат мекунед ва дар даҳум рӯз месупоред, ягон чиз намебарояд ва шумо мегӯед тавбат гирифтам, соз шудам, лекин баъдан боз авҷ мегирад, беморӣ ба қавли рецидив мешавад. барои ҳамин ҳатман пас аз 14-15 рӯз боз повторно такроран супоред ва ташхис тоза баромад, метавонед бе рифола алоқаи ҷинсиро шурӯъ кунед. ва алоқаи ҷинсӣ муддати 2 ҳафта манъ мешавад, барои шумо иҷозат нест. тавбати халқӣ ё мамнӯъ нагиред. дӯстони азиз, бисёриҳо аз чим чизо истифода мекунанд барои тавбати ин бактерия. ина дӯстони азиз, тавбат кардан фақат антибиотикҳо барои шумо кӯмак мекунад. ҳастанд ҳолатҳое ки бемор солҳои дароз зану шавҳар тавбат мегиранд. барои ҳамин хоҳиш мекунам ҳар хел чизо аллафаку дигар чизо ба ҳамед ин чизо нашавед, биёед ва дуруст тавбат гиред. хоб, мегузарем ба дигар инфексия, дӯстони азиз, ба бактерия, ба беморие ки сифлис ном дорад, ба забони тоҷикӣ он оташак мегӯянд. ва бояд қайд кард ки сифлисро great imitator, яъне тақлидгари бузург мегӯянд. ба хотири чӣ? Ба хотире ки
این بیماری، این سیفلیس، یعنی همین خیلی میتوند عمل کند که ارگانیسم آدم همین خیلی بیماری میکند که تمام بیماری ها رو یعنی میتوند تقلید کند. بعضی بیماران از نیره سیفلیس، مثلا سیفلیس میقپد 30-40 سال پس از عصب خستگی، از دست دادن خاطره، پسیخیسکی расстройство و همین چیزا اذیت میکشد. بعدا میفهمید که همون سیفلیس نیره سیفلیس کرده است، یعنی تورهای عصب و مغز سری بیمار رو ضرر دادگی است. و بسیار بیماری ها دوستان عزیز وقتی بیماران از ما میگن و دیگر دکتران وقتی ما نمیابیم این چیزا، و بسیار دکتران میگن که از روی سیستم عصبات است رفته عصب رو تابت کن. زمانی پیش وقتی نمیافتن دکتر که این بیمار چی بیماری دارد، میگفتن که سیفلیس داری و سیفلیس گفته تابت میکردن. بسیار از همون سیماب و دیگر چیزی که من نامبر کردن، نمک از اون نمک اون استفاده میکردن، کلامل گفته این دارو بود. و باید گفت که هر سال از 200 تا 300 هزار آدم در یک سال میفافتد از این بیماری، زیادتر از سیفلیسی مادرزادی، یعنی کودک تولید نشده در بعد این مادریان که تولید میشد میفافتد. و زمانهای پیش میگفتن این بیماری بسیار دولت‌های اروپایی با این چیزا با کلا نمیگرفتن. در دولت‌هایی که عربی هستند، یعنی اونجایی که مسلمان‌ها زندگی میکنن، این بیمارا کمتر بودن، بخاطر که چخیلی که میدونید زینا نمیشد، کم میکنن برای همین. لیکن در دولت‌های اروپایی زیاد که میکردن این بیماری بنیاد زود پر میشد و این یک شرمندگی ملت ها بود. برای همین این ملت مثلا آلمانی میگفتن که بیماری فرانسوی است، فرانسوی میگفتن بیماری ایتالیایی است، ایتالیایی میگفتن بیماری فرانسوی است. همین خیلی اینش عیبینش میکرد، اینش عیبینش میکرد. و یک فکت جالبی دیگر این است دوستان عزیز که همین وقتی که اشرافزاده های پیش وقتی با این بیماری گرفتار میشن، یکی از علامتاش این است که بیمار از ریختن موی و ریختن قش شکایت میکند. و زمانی پیش همین اشرافزاده ها وقتی با این بیماری گرفتار میشدن، برای اون که دیگران پای نبرن که سیفلیس دارن، اونا همون موی صنعی میچسبوندن با در قشای خود، در موی های خود، تا اینکه دیگران نفهمند. خب برانگیزنده این بیماری دوستان عزیز تریپانوما پالیدوم نام دارد و همین گونه شکل دارد، مثل اسپیرال است. خب بیماری چی گونه میگذارد سیفلیس دوستان عزیز؟ تمام نمودی روح‌های علاقه جنسی میتواند سبب گذاشتن این بیماری شود. وقتی که شانکر یا اینکه یازو علاقه باشد، با تمام نمودی علاقه جنسی ارالی، آنالی، واگینالی میگذارد. هنگامی بوسه کردن حتی میتواند گذارد، بخاطر اگر در دهان، لب و دهان اگر شانکر باشد، نمیدونم یازو باشد، هنگامی بوسه کردن و زیادتر اگر همین پروسس دوام کند، میتواند همین از همون شانکر گذارد. از مادر با کودک به نهایت زیاد دوستان عزیز بیماران با همین یعنی سیفلیس مادرزادی تولید میشن یا تولید هم نمیشن، میفافتن، چون که از مادر با کودک میتواند گذارد. هنگامی تولید کردن، هنگامی تولد شدن و اینچنین هنگام از یعنی گوییم که هنگامی ونش شدن همون کودک با داخل بطن میگذارد دوستان عزیز. و این رسمایی که شما میبینید این تیورد شانکر نام دارد، شانکری سخت در لب‌ها میتواند برآید، در اون جایی که علاقه جنسی میگذارد و کانتاکت میکند با همون، مثلا در محبل زن در یک قسمش همین یازو یا شانکر جایگیر است. و نمیدونم اگر مثلا مرد بوسه کند، اگر همون یگون پای یعنی یگون بوریشی خورده هم باشد در همین لبش، میتواند گذارد، یا اینکه در عضو مردانه میتواند گذارد، بخاطر که این باکتریا ها به نهایت خورده هستند. اگر کمی همین پوستی آدم کشاده باشد علاقه وارد میشود. مثلا شما با یگون چیز میتراشید پایین خود رو و علاقه جنسی میکنید، این چیز آزاد میگذارد. و سپرماتوزوید هم میتواند ترکیبش از این چیز عبارت باشد و همون تریپانوما پالیدوم، بلیدنای تریپانوما میگن، اون میتواند آزاد گذارد. خب سیفلیس گذشت، چی گپ میشود؟ مرحله اینکوباسیونی بیماری دوستان عزیز از 10 تا 90 روز است و عادتا 3 هفته دوام میکند. تا 90 روز حتی بیمار بعضی وقت میتواند نفهمد که سیفلیس دارد. و علامتی که یکمین شروع میشود پیرویچین سیفلیس ده این تیورد شانکر است، یعنی که همین گونه چخیلی گفتم در دهان یا اینکه عضو مردانه شانکری سخت پیدا میشود که از سببی که همین باکتریا تورای عصب رو میزند، بیمار درد رو حس نمیکند و اهمیت نمیتیاد، میگه که خیر یا یارچه شده است، میگه 3-6 هفته پس میگذرد، نیست میشد، میگه چیزی بود گذشت ساز شدم. ولی پس از 3-6 هفته دوستان عزیز میتواند علامت های دیگر سر شود. 6-12 هفته انیخترش دانچه ها چگونه که شما در اینجا میبینید در پوست، حتی در کف
панҷаи даст, пой дар инҷо ҳам мебарояд ва бемор аз рехтани мӯй дар қошу сар, аз беқувватӣ ва беҳолӣ, баландшавии ҳарорат, мегӯяд ҳарорат ҳам каме баланд аст доимо, аз дарди гулӯ, беқувватӣ, бемадорӣ ва аз ҳамин чизо метавонад азият кашад. Ва аҷоиби кор дар ин аст, ки бемор мегӯяд, ки як соз мешавад, як бемориаш хомӯш мешавад, боз пайдо мешавад, аломатҳо пайдо ва гум шудан мегирад. ва бемор дар ин ҳолат ҳам тавбат нагирад, агар аҳамият намедиҳад, мегӯяд ҳама хуб аст, аҳамият намедиҳад, аллакай ба дигар марҳила мегузорад, ба третишни сифлис мегӯям. сифлис дӯстони азиз аллакай ба рагҳои хунгард ҳаракат мекунад, ба мағзи сар, дилу рагҳо ва он ҷойҳоро бемор мекунад. сифлиси дилу рагҳо вуҷуд дорад, дӯстони рагҳои хунгард, ва инчунин нейросифлис вуҷуд дорад, ки ба торҳои асаб ва мағзи сари бемор таъсир мерасонад. пас аз чандин соли ба ин беморӣ гирифтор шудан ва ба деменсия, камақлӣ, фаромӯшхотирӣ, психическое расстройство ба ин чизо оварда мерасонад. ҳатто бемор метавонад кур ва кар шавад, нобино шавад, дӯстони азиз. ва дар ин ҳолатҳо умуман беморро тавбат кардан ғайриимкон мешавад, умуман имконият намешавад онро тавбат кард. хуб, аз ҳама сифлисе, ки бениҳоят сифлиси гӯем нохуб аст, ин сифлиси модарзодӣ аст. ин чизе ки шумо дидед, ин дӯстони азиз, ин ягон ба қавли расми кинои ужас нест, ин чизе ки дар ҳақиқат аст ва ин гуна расморо шумо занед. сифлиси модарзодӣ, враҷдони сифлис дар интернет бениҳоят зиёд аст. мутаассифона ҳамин гуна бемори кӯдакон ҳамин гуна тавлид мешаванд, метавонанд тавлид нашаванд. умуман сифлис модарзодӣ мешавад бармаҳал аз таваллуд то 2 сола ва сифлиси модарзодии бевақтӣ аз 2 сола боло метавонад чанд 1 сол 2 сол ғамлати аз 2 сола боло ба сар шудан мегирад. ва яке аз сабабҳои фавти кӯдакон инам сифлис мешавад. бисёр кӯдакон ҳатто тавлид нашуда мефавтанд, ё ки пас аз тавлид шудан як чанд ҳафта пас мефавтанд. ва аломатҳо, ин расмое ки мебинед, худи сифлиси модарзодӣ аст. хуб, бемор тавбат мегирад, агар ҳамин хел таваллуд шавад, вақт рафтан гирад, бемор метавонад тавбат гирад. аломатҳое ки аллакай масалан дандонҳои кӯдак ҳамин гуна вайрон шудагӣ аст, ҳамин гуна зарардагӣ аст, онҳо гум намешаванд, аллакай ин дефектҳо мемонад, вале бемор метавонад нафавтад. хуб, сифлис гузашт чӣ гап мешавад? чӣ хеле гуфтам, ғайр аз ин аломатҳо, боз ғайр аз ин намудҳои сифлис, боз ҳаст сифлиси латентни мегӯянд, латентӣ. ягон аломат надорад, ягон чиз ғам намедиҳад, умуман беморӣ каме беқувватӣ ғам медиҳад, фақат дар ташхис мебарад. бисёриҳо мегӯянд, ки акай Умар, мо фалон сола алоқаи ҷинсӣ кардагӣ ҳастем, дар Россия рафтем патентспорӣ, дар мо сифлис баромад. сифлис ҳамавақт дар шумо мебарояд, дӯстони азиз, дар анализи шумо агар хоҳед баромадан мегирад, вале метавонад латентни бошад, умуман шуморо ҳеҷ чиз ғам надиҳад. ва барои ҳамин дар патент додан мегӯяд, ки равед тавбат гиред дар фалон ҷо ва баъдан мебиёед боз вай мекунем, яъне шуморо патент метиҳем. баъзе беморон назди мо барои ҷарроҳӣ мебиёянд, мо месупорем, мегӯем супори ташхиси худро, мебарояд сифлис. хуб, дигар беморӣ, дӯстони азиз, ин хламидиоз аст. хламидиоз ин яке аз бемориҳое аст, ки назар ба гонореяу сифлис зиёдтар паҳн шудагӣ аст. ба хотири чӣ? Ба хотире ки ин бактерия бениҳоят балоғ аст ва тез мегузарад. назар ба гонорея сустар мегузарад, вале беаломат ки ҳаст, барои ҳамин тези бад паҳн мешавад. дар 70-80% ҳолатҳо бе ягон аломатҳо мегузарад, дар занҳо, дар мардҳо бошад, дар 50% ҳолатҳо. барангезандаи беморӣ, дӯстони азиз, хламидия трахоматис ном дорад ва яке аз бактерия аст, ки онро мо бактерияи балоғ мегӯем. ба хотири чӣ? Ба хотире ки бактерия мисли дигар бактерияҳо дар беруни ҳуҷайра намегардад. ин дохили ҳуҷайра мешавад ва худро копия кардан мегирад, зиёд шудан мегирад, мисли вирус яъне рафтор мекунад. барои ҳамин мо инро бактерияи балоғ мегӯем. ва дар як сол дар тамоми дунё ҳар сол 130 миллион шахс ба ин беморӣ гирифтор мешавад ва яке аз сабабҳои бенаслӣ ҳамин беморӣ мешавад. ва бетарих аст. ба хотири чӣ? Ба хотире ки пеш сабабе ки таҳлилҳо набуданд, анализаторҳо барои муайян кардан, ин беморӣ вуҷуд дошт. уретрит гуфта рафтан мегуфтанд, вале барангезандаашро намедонистанд, барои ҳамин мегуфтанд таърих надорад ин беморӣ, ҳарчанд ин чандин солҳо вуҷуд дошт ин беморӣ албатта. хуб, хламидиоз чӣ хел мегузарад? Инам дӯстони азиз ба ҳама намуди алоқаи ҷинсӣ, оралӣ, аналӣ, вагиналӣ мегузарад ва инам аз модар ба кӯдак ҳангоми тавлидшавӣ мегузарад. метавонад конъюнктивит, яъне илтиёби худи чашмро диҳад ва инчунин кӯдак аз пневмония, яъне илтиёби шуш метавонад азият кашад. ва бояд қайд кард, ки ин чиз назар ба сифлису дигар гонореяу дигар беморӣ зиёдтар дида мешавад ин бемориҳо. хламидиоз
вақте мегузарад чӣ гап мешавад? Дӯстони азиз, хламидиоз ҳамин гуна бактерия ки дидед ба дохили уретра дохил мешавад ва аз ҳамин ҷо зарар расонда рафтан мегирад ба боло. ва агар шумо сари вақт табобат накардед, баъд метавонад ҳаракат кунад ба моя ва придатки, онҷое ки сперматозоидҳо ҷамъ мешавад. Ва инҷо ҳуҷайраҳое ки ба ҷавобгӯ ба ҳосил кардани сперматозоидҳо ҳастанд ё ки хранени яъне афзоиши сперматозоид, инҳоро ҳама нобуд мекунад ва сифати спермограммаи шумо бениҳоят паст мешавад ва яке аз сабабҳои бенаслӣ хламидиоз метавонад шавад. Бисёр вақт ҳамин чиз мешавад. Чӣ хеле гуфтам, дар занҳо беаломат мегузарад, вале оқибатҳои нохуб ки дорад метавонад ба бенаслӣ оварда расонад. Хуб, хламидиоз марҳилаи инкубатсиониш, дӯстони азиз, аз 3 то 30 рӯз аст. Одатан 5 рӯз, дар 5-6 рӯз аллакай муайян мешавад ва дар мардҳо аломатҳое ки зиёдтар дида мешаванд, ин сӯзок аст. Вақти пешоб кардан бемор мегӯяд ки сӯзок аст ва инчунин дар ҳамон ози мардонагӣ ҳам мегӯяд ки як дискомфорт я нороҳатӣ ҳис мекунам ва мазӣ махсусан саҳар зиёд мебарад. ҳамин гунае ки шумо дидед, мазӣ саҳарӣ зиёдтар дида мешавад ва агар ки табобат накунед, баъд ба боло ҳаракат кардан мегирад ба моя ва эпидидимус ва ба эпидидимит гирифтор мекунад, яъне илтиёби придатки. ва инчунин бемор шикоят мекунад ки ҳамин илтиёби придатки албатта ба бенаслӣ оварда мерасонад ва инчунин бемор шикоят мекунад ки аз сабаби ки ба ғадуди простата ҳам метавонад ҳаракат кунад, бемор мегӯяд ҳангоми тамом кардан, ҳангоми оргазм як нороҳатӣ, дискомфорт, ҳатто сӯзиш метавонад ба назар расад. хуб, хламидиоз, дӯстони азиз, ҳамин гуна беморӣ аст ки дар занҳо камтарак дигар хел мегузарад, ба хотире ки чӣ хеле гуфтам, то 70% ҳолатҳо зан умуман метавонад пай набарад ки ҳамин гуна бемориро дорад. Барои ҳамин вақт шумо мегӯед, ман бо як зани надёжне алоқаи ҷинсӣ мекунам, ва барои ҳамин хандам мегирад, ба хотире ки умуман метавонад ягон чизро нафаҳмад. Баъзе вақт дарди сабук дар поёни шикам метавонад онҳоро ғам диҳад ва мазие ки шумо мебинед, мазии хунолуд аст, каме хун дорад, метавонад дар занҳо дида шавад ва мазии зардобмонанд аст, махсусан саҳар, яъне ғафстар аст назар ба мард. ва ин ҳам чӣ хеле гуфтам, ҳамин бактерия ба боло ҳаракат кардан мегирад ба бачадон ва фаллопиёи трубӣ ва ин ҳам ба бенаслӣ оварда мерасонад, ба тухмдон ҳатто метавонад ҳаракат кунаду занро бенасл кунад. ва мутаассифона бисёр мардо вақте ба ҳамин корҳо даст мезананд ва баъдан зану шавҳар дасти ба даст гаштан мегиранд аз ин беморхона ба беморхонаи дигар вирусҳое ки умуман ба ин чиз дахл доранд, ҳамонро табобат кардан мегирад, вале ина ба қавли упускат мекунад. хуб, хламидиоз, дӯстони азиз, табобат дорад, ягон мушкилӣ нест. Агар шумо сари вақт ба духтур муроҷиат кунед, бо антибиотикҳо метавонед сари вақт дар давоми 7-10 рӯз табобат гиред ва беморӣ табобат ёбад, вале бояд сари вақт муроҷиат кард. хуб, охирон инфексия ки борои алоқаи ҷинсӣ мегузарад ва инам ба бенаслӣ метавонад бениҳоят сахт таъсир расонад, ин трихомониаз аст, вале ин на вирус аст, на бактерия аст, ин паразит аст. ва бояд қайд кард ки марҳилаи инкубатсиони ин беморӣ аз 3 то 28 рӯз аст. Бемор метавонад умуман ҳеҷ чизро нафаҳмад, вале ин паразит, дӯстони азиз, дар мардҳо метавонад сӯзок дар вақти пешобкунӣ диҳад, яъне уретрит, илтиёби роҳи пешобгузар, нороҳатӣ дар роҳи пешобгузар, як дискомфорт мисли ҳамин мисли хламидия метавонад аломат диҳад ва мазияш фарқият дорад. Мазияи ин хавфмонанд аст, махсусан саҳар мисли як каф аст, чӣ гунае ки шумо дар инҷо мебинед. ва як аломати дигар дорад, дӯстони азиз, ҳамин нуки узи мардонагӣ сурх мешавад, ҳамон ҷое ки пешоб мебарояд саб сурх мешавад. ин ҳам аломати трихомониаз аст ва ин ҳам, дӯстони азиз, оқибат ба ғадуди простата, моя ва дигар узвҳое ки ҷавобгӯ ба ҳосилшавии хуби сперматозоидҳо ҳастанд таъсир мерасонанд ва ба бенаслӣ оварда мерасонанд. дар занҳо, дӯстони азиз, ҳамин хафе ки ҳаст, ҳамон мазие ки мебарояд хавфмонанд зиёдтар аст назар ба мардҳо ва занҳо аз хориш дар баҳбал чатан бисёр шикоят мекунанд, сӯзок ҳангоми пешоб кардан ва онҳо ҳам аз бенаслӣ азият мекашанд. ва ин беморӣ ҳам, дӯстони азиз, табобат дорад. Агар бемор сари вақт ба духтур муроҷиат кунад, табобат карда мешавад ин бемориро, вале агар гузарад, метавонад оризаҳои бениҳоят нохуб дошта бошад. хуб, дӯстони азиз, инфексияҳо, вирусҳое ки борои алоқаи ҷинсӣ мегузаранд бениҳоят зиёд ҳастанд. Гепатитҳо ҳастанд, ВИЧ инфексияҳо ҳастанд, вале ман тасмим гирифтам ки оиди ҳамин 4 намудаш кунем ва баъдан боз имконият даст ёфт, ҳатман дар бораи дигарҳо низ навор мекунем. хуб, саволе ки бисёриҳо баъд мепурсанд ки мегӯянд ки акай Умар, пешгирӣ чӣ кор кунем ки ба ин беморӣ гирифтор нашавем?
алоқаи ҷинсӣ накунед дӯстони азиз бо шахсони бегона, ҳатто бо рифола, ба хотире ки ҳастанд ҳолатое ки дар вақти ҳаяҷон, возбуждение шумо пай намебаред, алоқаи ҷинсӣ кардан мегиред, ҳамон рифола метавонад кафад ва метавонад инфексияҳо мисли гонорея ё хламидия ё ин ки сифлис ба шумо гузарад. Масалан сифлис дӯстони азиз чӣ хеле гуфтам ҳангоми оғӯш кардан, ҳангоми буса кардан, ҳангоми бисёри баъд расидан ҳам ҳатто яъне урён якдигар қит мерасанд. ҳамон ҷое ки шанкр дорад ба ягон ҷое ки шумо масалан пӯсти шумо тунук аст ё ин ки ягон пай дорад, ягон гӯем ҷароҳати бениҳоят хурдошта бошад, агар ҳам зиёд расад метавонад гузарад. яъне шумо ҳатто алоқаи ҷинсӣ накарда метавонед сифлисро қапед. барои ҳамин ман барои шумо чизро тавсия намедиҳам дӯстони азиз. эҳтиёт кунед. мақсади навор кардани мо ҳам ҳамин аст ки шумо маълумоти пурра дошта бошед ва фикр мекунам ки ин навор бояд барои шумо писанд омода бошад. бо ҳамроҳи тими худ мо меҳнат кардем, барои шумо ин наворро тайёр кардем ва аз шумо фақат як хоҳиш ки наворро дастгирӣ кунед, лайк гузоред, комментария кунед, ба дӯстони худ равон кунед. дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад дӯстони азиз. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.